иқболхон тоҷӣ ва истиқоматкунандаи шаҳри Исфара мебошад. Вай дурӯз инҷониб бо кӯдаки 4 солаш дар беморхонаи клиникавии бачагонаи вилояти Суғд бистарӣ аст. Ин зан аз оғози фасли баҳор аллакай бори сеюм аст ки ҳамроҳи кӯдаки хурдсолаш ба шӯъбаи узвҳои ҳозимаи беморхонаи мазкур бистарӣ шуда табобат мегирад. Аз рӯи нақли модар фарзандашро дар ҳолати вазнин бо нишонаҳои бемории дарунравӣ, дилбеҳузурӣ ва ҳарорати баланди бадан ба беморхона овард. Ҳоло давоми дурӯз мешавад ки духтурон кӯдаки хурдсоли иқболхон тоҷиеваро табобат мекунанд. Баъди гирифтани табобати зарурӣ ҳоло вазъи саломатии Муҳаммадҷон Баҳромиддинзодаи 4 сола то ҷои хуб шудааст. Дарунаш мебурафт ҳар зимон, мечошид, тафт мекард. Баҳош вай буд. Баъд аз вай анча нақс шуд. Баъди лечениҳои гирифтанам нақс шуд. Сан бо гашти дилам новара мондан, дилам дарк раста бовай кард ки гирифта омада. ҳоло дар шӯъбаи узвҳои ҳозимаи беморхонаи клиникавии бачагонаи вилояти Суғд наздики 25 нафар кӯдакон бистарӣ мебошанд ки аксарияти онҳо бо шикояти дарунравӣ, қайкунии зиёд ва таби баланд муроҷиат карданд. Духтурон мегӯянд ҳамасола аввали баҳор ва дар фасли тобистон бемории дарунравӣ байни кӯдакон зиёд мешавад. Ин ҳолатро онҳо ба истеъмоли зиёди ҳар гуна тармеваҳо ва ношуста истифода бурдани он рабт медиҳанд. Зеро организми кӯдакон хеле нозук буда ҳангоми бо дасти ифлос ва ношуста истеъмол кардани ягон намуди тармева дар онҳо зуд нишонаҳои дилбеҳузурӣ ва ҳарорати баланди бадан мушоҳида шуда оқибат ба бемории дарунравӣ оварда мерасонад. Аксари дар шӯъбаи узвҳои ҳозима табобатгирандагон ҳам бо ҳамин нишонаҳо муроҷиат карданд. Мороженое хӯрдем, камакакви хунуки хӯрде, ҳамихай шудим гуличошон даркиде, ҳамихай шудам. Ман ба инҷо ворид шудик, ман анча вазбин буд, дарди ишкам патто буд. Худову шукр анча беҳтар шуд. духтурон ба кӯдакони то синни 1 сола додани тармеваро тавсия намедиҳанд. Аз рӯи ақидаи онҳо эҳтиёт намудани кӯдакони хурдсол дар фасли тобистон беҳтар аст, зеро ин ҳолат онҳоро аз бемориҳои гуногуни сироятӣ эмин нигоҳ медорад. Мудири шӯъбаи узвҳои ҳозима Илҳом Расулов ҳангоми суҳбат бо мо таъкид кард ки 80% ҷисми кӯдакро об ташкил медиҳад ва ҳангоми гарм шудани ҳарорати бадан оқибат ба дарунравӣ оварда мерасонад. Дар сурати 50-10% кам шудани оби бадани кӯдак эҳтимол ба саломатиаш таъсири ҷиддӣ расонад. барои пешгирӣ ҳамин ман ба модарон мехоҳам ки албатта гигиени шахси худро доранд. пеш аз истифода бурдани хӯрок албатта дасташонро бо собун шӯянд. пеш аз истифода бурдани тармеваҳо албатта шушта шавад тармеваҳо ва бояд ки тармеваҳои тозаю навро истифода баранд. чунки дар вақти сармо ҳаво ки гарм аст, он тармеваҳое ки гирон мондагӣ бисёр вақт вайрон мешаванд. аз истифода бурдани ин тармева вайрон шуда албатта ба ин беморӣ одам мерасонад. духтурон таъкид карданд ки бояд дар фасли тобистон ҳар як инсон ба гигиении шахсии худ аҳамияти ҷиддӣ диҳад. истеъмоли тармева танҳо баъди шустан тавсия дода мешавад. ба ҷуз ин мевае ки дар зери офтоб соатҳои тӯлонӣ нигоҳ дошта мешавад, истеъмолаш барои кӯдакон манъ карда шудааст. дар ҳолати пайдо шудани нишонаҳои дарунравӣ бошад, бояд саривақт ба духтур муроҷиат намуд, зеро дарунравӣ ва қайкунии зиёд ба камобшавии организми кӯдак оварда мерасонад ки дар натиҷа вазъи саломатии ӯ бад шуда табобат карданаш ҳам тӯл мекашад. ман мехостам ки дар вақте ки дар бемор аломатҳои қайкунӣ дида мешавад, албатта падару модарон бояд ки ба ҷои дармонгоҳи тиббӣ назди минтақавӣ муроҷиат кунанд. дар онҷо нуқтаҳои обидаҳон додани обидаҳон ҳаст, албатта дар онҷо рафта муолиҷашонро гирифтонанд дар кор. дар ҳолате ки мисол аз гирифтани ин муолиҷаҳо натиҷа намешавад, аз тарафи табиби мисол минтақавияшон он рохат дода мешавад барои муолиҷаи бистарӣ. духтурон истеъмоли зиёди тармева ва тарбузу харбузаро дар ҳоли ҳозир ба шаҳрвандон тавсия намедиҳанд, зеро маҳз аз истеъмоли тарбуз, харбуза ва зомбучаҳои навпухтарасида ки дар бозорҳо фаровон аст, гирифторони бемории дарунравӣ бештар шуда истодааст. гузориши Фарзона Шамсиева, Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоотии Хабар.